ассалому алайкум дӯстони азиз. Дӯст он бошад ки меҳмонат кунад, иззату икром ба нонат кунад. Гар биафти лаҳзае дар зиндагӣ, бо ду дасташ ёрӣ бар ҷонат кунад. дӯстони азиз, умедворам ки хуб ҳастед. Ташаккур барои лайкҳо, барои комментарияҳо. Ҳарчанд ки аз байни 3500 подписчикои ман ҳамагӣ 200-300 нафар даромада лайк мемонед. Ба ҳаминашам ташаккури хеле зиёд. имрӯзҳо дар олмон тавре ки гуфтем карантини сартосарӣ фаро гирифтааст ва то 16 феврал дар мактабҳо, дар буғчаҳо умуман дарс нест ва то 16 феврал мо дар ҳолати карантин, яъне даруни хона ва безарурат ба ҷой баромадан қарор дорем. дӯстони азиз, инак мо барои шумо блог пешкаш мекунем. Бо мо бошед лаҳзае. умедворам ки моро дастгирӣ мекунед. Пеш аз он ки шумо блога тамошо кунед, нигоҳ кунед, мо таймкод мондагем. Таймкод чӣ аст? Масалан, аз 0 то 00 дақиқа ассаломро фаро мегирад, он ҷо сар мешавад. Масалан, мавзӯи дуюм агар хӯрокпазӣ бошад, аз 0 масалан 1 то 1:27, яъне ин маънии онро дорад ки 1:27 дақиқа шумо метавонед масъалаи хӯрокпазиро бинед. Бо мо бошед. подписчикои азиз, ин куру мая актив хамир май аст. Ин чӣ аст? Ин нафарое ки дар олмон ҳастем, мисли хамиртырушай маззаш. вақте ки шумо нон мепазе, аз ҳамин рож ҳатман харидорӣ кунед. Он нафарое ки дар олмоне куру мая навиштаи актив хамир май аст. ноното ранги меги хамиртырушкати ба мазза меояд. ин я рекламача буд барои одамои олмон будагӣ. дӯстони азиз, мо аз пиёз як нушоба тайёр карда менӯшем. пиёз барои он ки витамини С бисёр дорад, барои саломатии шумо фоиданок аст. занҳое ки масалан ҳайз мешаванд ва дигар намешаванд, пиёз амо банда мекушояд. касалиҳои занона, касалии қанд бисёр дору мебошад. баъд барои нами ҳозир айни замон иммунитета баланд бардоштан, шумо як дуна пиёза пучоқша гирен, дар як стакан об монен, кипиток резе. вақте ки кипиток рехти, як тараф монен хунук шава, бо гарму гарм нахӯре. оба ҷудо мекунен, яъне пиёзша мепартоед ва дар як стакан об гирифта шумо менӯшед бегоҳ ва саҳар. баъд аз он ним соат чизе нахӯре. шумо ҳис мекунед саломатитон дига мешава. он нафарое ки касалиҳои занона дорад бисёр сахт фоида дорад. аз таҷриба мегӯям духтарои азиз. барои сардард, барои тоза кардани моддаҳои нодаркор аз бадан бисёрам фоиданок аст. тавсия медиҳам ба он нафарое ки бисёр аз ҳамин чизо азият мекашанд. бо мо бошед. акнун ба бахши хӯрок мегузарем. подписчикои азиз, ин намуди хӯрока Барно Бобоева барои мо пешниҳод кард. картошкаро чӣ қадар ки дилтон мекаша меҷӯшонед, қимаи гӯшт мегиред, панир мегиред, мурчи сиёҳ, намак, зира, вобаста ба таби худатон, як дона пиёз. он картошкае ки ҷӯшондем, он пюре кардан дар кор аст. хе ба ҳамин шакл пюре мекунем. мо метавонем инда маска ё равғани растанӣ андозем. масалан, ман равғани растанӣ меандозам, Барно маска андохта, намак меандозем ва хоҳе агар зирара меандозем, аз зира меандозам. Барно намаку мурч андохт. акнун камтар шир медозем, вале ман шир намедозам. Барно ҳамаи хӯрокоша ба шир мекуна. нигоҳ кунед, пюрера тайёр кардем. қимаи гӯштмона як тараф мемонем. пиёз, як дона пиёз ё ду дона пиёза майда мекунем ва бо қимаи гӯшт алдараш карда камтар намак, мурч меандозем ва мисли котлет тайёр мекунем. шумо метавонед дар қимаи гӯшт, масалан, ай таҷрибаи худам мегӯям, камтар оби ҷӯш андозе ки масалан қимаи гӯштон равғанӣ боша, камтар кушода шава. ман ҳамин хел мекунам. ташаккур барои диққатон. давомша бинен. ана ҳамин шакл тайёр кардем котлетҳои хумона. ин намуди ранги ёжика, камтар равғани растанӣ андохтаи барнома, оби ҷӯш меандозам. ана нигоҳ кунед, тайёр кардем. инҷа соусам дорем. метавонед ай томат соус тайёр кунед, ай помидор, фарқ надорад. ана ки нигоҳ кунед, ана ми шакл, яъне ранги нонча тунук карда моира дар духовка дар ҳарорати 180 градус котлетомона мепазем. мисли котлет тайёр аст. ана нигоҳ кунед. акнун чӣ кор мекунем? пюрера дар крем кнак дорем ку
махсус ё худатон тайёр мекунед тюбико анамихе мекунед. Бисёр осонаи хӯрок, бисёр бамаззаҳа. болои ҳамин котлетотон ан ҳамин шакл бо ин барно маладес бо ду кӯдаки хурд нигоҳ кунед чӣ қадар хӯроки бамаззаро ба мо фиристодааст. болои котлетода ан ҳамин пюреи картошкагиро ба шакли гул мо тайёр мекунем. Ихе нигоҳ мекунед намефаҳмед, нигоҳ кунед чӣ қадар бамазза метова. ва сипас чӣ кор мекунем? Соус аз томат тайёр кардагием ки дар рӯғнаш медозем. Шумо метавонед ки як помидорро тёрка гузаронед дар рӯи он да намаку чеснок андохта ранги зверобой кунем хемоне. Ба фикрам барно томат кардагия, томата гирифта об карда ки томати об кардагиам мефурӯшанд, соки помидор ана ҳамихе соустона дар ҳамин котлетову пюреи тайёр кардагитон ана ҳамихе мерезе. нигоҳ кунед дӯстони азиз. вақте ки рехте бо панир дорем. панир мувофиқи хоҳиши шумо истифода бурда мешавад. панирҳо ҳар хел мешаванд. панири сахта истифода барен хубтара, яъне аз тёрка мегзаронед, кофиёш калонтар боша ки майдада об мешатест. ҳанамхе панир мона болои ин ёжикомон бугӯем ё котлетомон гӯем. И вақте ки барнои хӯрока барои мо пешниҳод кард гуфт апа подписчикотон ном монаш барои шумо савол ҳамин хӯрока чӣ ном монем шумо дар комментария барои мо пешниҳод кунед. яъне ки ин хӯрока авторский ҳам гӯем меша барно худаш фикр карда тайёр кардагиай. ай котлети ёжик фарқ дора агар аҳамият дода боше. анам хел панира мечинед. мо метавонем бе панирам тайёр кунем. боз дар духовка дар ҳарорати 170-180 градус мепазем. хӯроки мо тайёр. ташаккур барнои азиз. шумо ҳам тайёр кунед дӯстони азиз. дӯстони азиз, камакак дар бораи Хюрем яъне Марьям Узерли ҳунарманди актрисаи турктаборе ки дар шаҳри Олмон дар шаҳри Кесен зиндагӣ мекунад маълумот додадем. айни замон Хюрем яъне зани шоҳ Сулаймонро мо ҳамчун зани шоҳ Сулаймон мешиносем. дар Германия кору зиндагӣ мекард ва моҳи январ ӯ духтарчаи дуюмашро таваллуд кардан. Пас ҳоло дар декрет аст, яъне дар хона мешинад ва ба чӣ машғул аст? Ба тарбияи кӯдаконаш. мегӯяд ки бисёр азоб дорам, шабҳо хоб надорам. Хюрем яке аз персонажҳои дӯстдоштаи мо шумо мебошад. аз филми Султон Сулаймон мо ин кино аз ин филми бисёр сериягӣ Великолепный век мо ин ҳунармандро мешиносем. Хюрем тӯли 2 сол дар нақшофарӣ иштирок кард, вале бо сабаби он ки бо як марди тоҷири муваффақи турк онҳо бояд издивоҷ мекарданд, вале ишқи нобарор буд. ӯ бо дили гирён ба Германия баргашт ва дигар ба кино барнагашт. дар ин ҷо дар Германия дар як театр кор мекард, ҳоло дар декрет аст. ӯро ҳамчун як зани бисёр хандон муаррифӣ мекунанд. мо ният дорем ки дар пресс-конференсия ки ӯ гузаронад иштирок кунем. бо мо бошед. дӯстони азиз, ташаккур барои диққататон. кӯтоҳакак мо блог доштем. шояд барои баъзеҳо маъқул нашуда бошад. ба ҳар ҳол ташаккур ки назди экран истода канали моро тамошо кардед. худованд нигаҳбони мо шумо бошад. бо мо бошед.